дар ноҳияи Шаҳринав имрӯз 53 муассисаи таълимӣ буда, аз он 36 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 10 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ ва 7 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ мебошад. ҳамчунин як муассисаи давлатии таълимии мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи Шаҳринав, осоишгоҳи бемории силли Қаратоқ, литсеи касбии техникии рақами 11 ва якчанд кӯдакистонҳои хусусӣ ва назди шуъбаи маориф фаъолият доранд. муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 4 ноҳияи Шаҳринав барои гузарондани зимистони солҳои 2021-2022 аллакай ба пуррагӣ омода аст. 9 тонна ангишти хушсифат 12 куб ҳезум захира кардааст. бо боварӣ гуфта метавонем ки муассисаи мо зимистони имсоларо бе ягон камбудӣ паси сар мекунад. муассисаи давлатии таълимии литсеи касби техникии ноҳияи Шаҳринав барои зимистонгузаронии соли 2021-2022 пурра омодагӣ гирифта, айни ҳол дар анборҳои муассиса захираи хӯроки хонандагон аз қабили орду равған ва сабзавоту меваҷотҳо захира карда шудааст. барои зимистонгузаронии гармии мутлақ ба ин мақсад ангишту ҳезум захира карда шуда, айни ҳол омодагиҳо гирифта шуда истодааст. тамоми ин муассисаҳои таълимии ноҳияи Шаҳринав чун ҳамасола барои гузарондани фасли зимистони солҳои 2020 ва 2021 ҳамаҷониба тайёрӣ дида, дар анбори мактаб ангишту ҳезум ва сӯзишворӣ захира намудаанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ноҳияи Шаҳринав барои гузарондани давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2021-2022 омода ҳастанд. дар муассиса Ситод оид ба гузарондани давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2021-2022 таъсис дода шудааст. дар анбори муассиса 15 тонн ангишт, 8 куб ҳезум таъминот карда шудааст. мо бо боварии комил гуфта метавонем ки давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2021-2022-ро бо сари баланд мегузаронем. ما امروز مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقمی 39 نوع شهرنو برای زمستان گذرانی سال 2021 و 2022 آماده بوده. 12 تانه انگشت، 10 کوب هیزم ذخیره کردیم که امروز ما با گذراندن زمستان گذرانی آماده می باشیم. дар қатори таъмири хушсифат дар шуъбаи маориф ва муассисаҳои таълимии ноҳияи Шаҳринав ҷиҳати иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳия дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёт барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2020 ва 2021 ситоди махсус ташкил карда шудааст.